дар шаҳри душанбе чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба куштини ҷудо байни калонсолон баргузор гардид. Ин тадбири варзиши 220 тан паҳлавони умедбахшро аз гӯшаву канори мамлакат ҷамъ овард. Дар рӯзи дуюми ин мусобиқот ғолибони 4 вазн муайян гардиданд. чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон тӯли 2 рӯз дар муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии тайёриҳои олимпӣ дастаҳои мунтахаб идома ёфт. ёдовар мешавем, ки дар ин мусобиқа паҳлавонон аз тамоми гӯшаву канори тоҷикистон аз ҷумла 2 дастаи аз шаҳри душанбе ва вилояти хатлон ва 1 дастаи аз вилояти Суғ, вилояти муторикӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияҳои тобии марказ ва минтақаи Рашт ширкат варзиданд. дар рӯзи аввали мусобиқа варзишгарони вазнҳои поёнӣ 60, 66 ва 73 кило бо ҳам нейроозмоӣ карда дар натиҷа медали тиллои вазни 60 килоро Муҳаммадризо Қувватов, барандаи медали тиллои вазни 66 кило Ёқубҷон Боқиев ва дар вазни 73 кило Маҳмадшариф Наҷмиддинов олимпиадро ба даст оварданд. рӯзи дуюми рақобатҳои даври ниҳоӣ паҳлавонони вазнҳои 81, 90 то 100 ва ҷамъи 100 килоро ба ҳам овард. дар нейроозмоӣ барои дарёфти мақоми аввал дар вазни 81 кило Ҳақназар Назаров ба гирифтани медали тиллои ин мусобиқот шарафёб гардид. медали нуқраи ин вазнро Саид Мухтор Расулов ва 2 ҷои сеюмро Ҳакимов Кароматулло ва Раҳматуллобек Фарҳодов марбути номи хеш карданд. дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба куштини зидод ба 5 ҳарифи худам ғолиб шуда сазовори ҷои аввал шудам. дар соли 2019 чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон шудам. дар вохири финалӣ ҳарифи ман Саид Мухтор Расулов буд, ки онро шикаст дода сазовори ҷои аввал шудам. дар оянда ман ният дорам, ки берун аз Тоҷикистон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ байрақи азизи давлатамонро баланд бардорам. дар рақобатҳо барои дарёфти медалҳо дар вазни 90 кило бошад Исроил Раҳимов ҷои аввал, Шерафкан Сардоров мақоми дуюм ва Улуғбек Раҳимов инчунин Оятуллои Қамар ба гирифтани медалҳои биринҷии ин мусобиқот даст ёфтанд. барои Федератсияи зудои Тоҷикистон миннатдорӣ мекунем, ки барои мо чунин мусобиқаҳоро пешниҳод мекунад. мо тамринҳоро иншоалло зиёд карда бар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ парчами азизи давлати худро баланд мебардорем. дар қуввозмоиҳои вазни то 100 кило 4 варзишгар рӯи татами баромаданд. дар натиҷа Муҳаммадбек Фарҳодов ба гирифтани мақоми аввал ва медали тиллои ин вазн шарафёб гардид. медали нуқраи ин вазнро Мадёр Солиҳов ва 2 ҷои сеюм Насиби Ҷураев, Озодбек ва Назиров Дилшод гардид. ҳамчунин дар нерӯсанҷӣ дар вазни ҷамъи 100 кило Фарёд Шайхонов рақиби худ Шорух Амирхоновро шикаст дода сазовори медали тиллои ин мусобиқот шуд. мақоми дуюм насиби Шорух Амирхонов ва 2 ҷои сеюмро Фирдавс Баёнзода ва Даллатҷон Назириев марбути номи хеш карданд. бинобар иттилои масъулин, ин тадбири варзишӣ ба хотири баланд бардоштани маҳорати варзишии паҳлавонон, дарёфти чеҳраҳои навин риштаи куштин ва мукаммал гардонидани дастаи мунтахаби Тоҷикистон оид ба ҷудо ташкилу роҳандозӣ гардид. дар ҷанбасти мусобиқа ғолибон бо медалу ифтихорнома сарфароз гардонда шуданд. طبق اطلاع مسئولین کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان سال روان از جانب فدراسیون بین المللی جودو زیاده از 20 مسابقه بین المللی راه اندازی کرده است که در آن ورزشکاران تاجیک 16 مدال را به دست آوردند. در سطح تاجیکستان باشد 3 مسابقه جمهوری و 1 مسابقه بین المللی برگزار گردید که از رشد این نمود ورزش المپی در تاجیکستان درک داده برای دریافت جودوچیان امیدبخش تاجیک زمینه با اعتماد خواهد گذاشت. شادان جان سلطانов، Сайнурдин Амиршоев, махсус барои барномаи иттилоотии хабар.